хадамоти алоқаи назди ҳукумати тоҷикистон рӯзи 2 январи соли 204 дар сомонаи расмиаш бо нашри акси раиси ин хадамот бегсабур дар баробари раисони ҳамаи чор ширкати алоқаи мобилии фаъол дар ҷумҳурӣ хабар дод ки хадамоти алоқа аз тамоми операторони алоқаи мобилӣ хос ки қарорҳояшон дар мавриди баланд бардоштани арзиши тарифҳояшонро бекор кунанд ин ниҳод аз муштариён хоски ба паёмакҳои ширкатҳо дар бораи боло бурдани تریف اعتبار ایتبار ندهند. به نوشته خدمات علاقه تای چند روز آخر تمام اپراتوران علاقه مبیلی نرخ تریف های خود را بلند برداشته آید به این اقدام به مشتریانشان اسمیس پیامک فریست دادن که این عمل آنها در جمعه مخصوصا در شبکه اجتماعی واکنش‌های های منفی را به بروورده است. خدمات علاقه قرار بالا بردن نرخ علاقه مبیلی را хилофи сиёсати давлат шуморида гуфт хадамоти алоқа бо мақсади ифзи манфиатҳои муштариён ин иқдомро ғайри мақсаднок ҳисобида дар доираи дастуру супоришои ҳукумати ҷумии тоҷикистон тамоми операторони алоқаи мобилиро ба бекор кардани ин иқдом даъват кард хадамоти алоқа чунин меҳисобад ки ин иқдом бо ҳадафҳои раҳбаряти олии кишвар ҷиҳати паст намудани арзиши хизматрасониҳои мобилӣ ва баланд бардоштани сифати алоқаи мобилӣ мухолиф буда ба вазъи иқтисодию иҷтимоии ҷомеа таъсири манфӣ мегузорад ҳамзамон барои амалисозии тадбирҳои муҳиме гузариш ба ҳисобаробаркунии ғайринақдӣ монеа эҷод мекунад аз ин рӯ ба маълумоти тамоми муштариён мерасонем ки хадамоти алоқа ба баландшавии арзиш ва нархи тарофҳои алоқаи мобилӣ роҳ надода тамоми имкониятҳои иқтисоди техникии операторони алоқаи мобилиро ба восита додани кор дар минтақаҳои зери пӯшиши шабакҳои алоқаи мобилӣ баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасониҳои алоқаи мобилӣ ва поин овардани арзиш ва нархи хизматрасониҳои алоқаи мобилӣ равона намоянд бинобар ин хадамоти алоқа аз муштариён хоски ба паёмакҳои қабулкарда оид ба баландшавии ارزش خدمت رسانی های علاقه مبیلی اعتبار نداده با استفاده تریف های خود با ارزش فعلی ایدو مدیند به ایک سبور که قدوی پریزدند توجکستان امومالی رامون هم است و اینک بیش از 20 سال باز رابری سوهای علاقه توجکستان رو در دست دورد در چند ماه اخر خیلی فاول شده است یک سال پیش امومالی رامون در پیام سالونش از کار قدویش بشدت انتقاد کرده به او برای اصلاح کمبودی ها وقت داده بود خبر قرار بالا بردن تریف ها را بیکار کردن بیک سبور اتفاقا در روز برگزاری جلسه جنبستی سالونه حکومت توجکستان نشد شد معمولا در روز این جلسه تغییرات مهم کادری صورت می گرفتند ولی این سال جلسه بدون تغییرات کادری انجام یافت حداقل تو لازه ای که این گزارش برای نشر اماده می شد.